شهر چون ماهی سحر بنشسته در آذین برف، می برد از خود مرا موسیقی سیمین برف. می کشد دل را به گردون، می نشاند در زمین، بر سر مژگان سبز سرف خیز و شین برف. وا شوی دیده من صبح دمید، بلبلا نغمه بزن صبح دمید. саломи пур аз меҳру муҳаббати субҳгоҳӣ нисори ҳар яки шумо тамошобинони азизи телевизиони баҳористон. ин лаҳза боз бо шумо ҳастем дар барномаи субҳгоҳии сафои саҳар. умедворем ки дар ин субҳи зимистон аллакай шумо аз хоб бархестед ва ба тамошои барномаи мо дар сари як пиёла чой шурӯъ намудед. тавре ки шумо медонед, барномаи сафои саҳар фарогири бахшҳои ҷолибу рангоранг мебошад ки дар давоми барнома шумо метавонед тамошо кунед. пас барномаи моро пайгир бошед. бо шунидани як суруди зебо ба барнома оғоз менамоем. صد چمن آبی به خوابی توست، راحتی جانی من قطره آبی توست. زینتی صد چمن آبی به خوابی توست، راحتی جانی من قطره آبی توست. مادری جانی من تاجیکستانی من، مادری جانی من تاجیکستانی من. صد چمن آبی به خوابی توست، راحتی جانی من قطره آبی توست. زینتی صد چمن آبی به خوابی توست، راحتی جانی من قطره آبی توست. مادری جانی من تاجیکستانی من، مادری جانی من تاجیکستانی من، مادری جانی من تاجیکستانی من. тадқиқотҳо нишон медиҳанд, ки кӯдаконе ки ҳар рӯз субҳонаро истеъмол мекунанд, беҳтар инкишоф меёбанд, дар мактаб хубтар таҳсил мекунанд ва нерӯи бештаре дар давоми рӯз барои иҷро кардани корҳои дигар доранд. бале дуруст қайд кардӣ беназир. як чизро бояд фаромӯш накунем ки манбаи асосии хуб шудани зеҳни ҳар як инсон пеш аз ҳама витаминҳо мебошад. аз ин рӯ махсусан волидонро лозим аст ки ба хӯрокҳое ки барои фарзандон омода мекунанд таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир намоянд ва кӯшиш намоянд ки бештар аз сабзавот ва мевагиҳои гуногун ҳар гуна хӯришҳоро омода намоянд.
воқеан ҳам аз норасоии витаминҳо организми одам метавонад суст шавад ва масъунияти одам паст мегардад ва ин сабаб мегардад ки одам ба бемориҳои гуногун гирифтор мешавад. бале дуруст қайд кардӣ беназир. ҳар яки моро зарур аст ки дар вақти муайяншуда ва албатта бо реҷаи муайян ғизоро дуруст истеъмол намоем, чун ҳолати хуби организми мо бевосита аз ғизое ки истеъмол мекунем вобастагӣ дорад. хуб, саҳифаи навбатии барнома субҳона аст, бо ҳам тамошо мекунем. ин субҳи босафоро баҳри ҳар як шумо муборак мегӯем. бинандагони азизи телевизиони Баҳористон, ин навбат баҳратон тарзи омодасозии чунин хӯрдании болаззатро нишон медиҳем. сараввал карамро гирифта қисмати поёнии онро мебурем ва баргҳоро ба қисматҳо ҷудо месозем. барои хуб қатъ гардидан моро мебояд то баргҳоро даруни оби гарм нигоҳ дорем. гӯшти қимашударо гирифта ба он пиёз, биринҷ, забуда илова карда онро якҷоя мекунем. ба дарунаш боз равғани растанӣ рехта бори дигар онҳоро якҷо менамоем. пас он гӯшти қимашударо ба қисматҳо ҷудо карда ба чунин шакл медарорем. баргҳоро гирифта даруни он гӯштҳои қимашударо ҷой дода бо чунин тарз гирдҳояшро мебандем, то дар раванди ҷӯшонидан шаклан хароб нагарданд. акнун хӯрдании нимтайёрро ба муддати 40 дақиқа дар ҳарорати 200 дараҷа меҷӯшонем. бинандагони азиз, шумо метавонед аз ин дастурамал истифода бурда баҳри оилаи хеш чунин як хӯрдании болаззатро омода созед. беназир, ман мехостам фаҳмам ки оё ту ягон далели аҷибе медонӣ ки айни ҳол барои ман ва барои бинандагон бигӯӣ? бале, ман далелҳои ҷолиб бисёр медонам ва яке аз он фикр мекунам ки ба ҳама ҷолиб мешавад. Чиз? ҳамаи мо фикр мекунем ки пул аз коғаз сохта шудааст, вале дар асл пул аз пахта сохта шудааст. барои ҳамин мо муддати тӯлонӣ метавонем онро истифода барем. яъне барои зуд вайрон нашудан пулҳоро аз нахи махсуси пахта месозанд. бале, тавре ки мо медонем коғаз зуд хароб мешавад ва мо наметавонем онро ба мисли пул муддати тӯлонӣ истифода барем. фикр мекунам хеле далели хуб буд ва чанд далели дигар ман ҳам медонам. яке аз онҳо ин аст ки аз ҳама узви боқувваттарини инсон забон ба ҳисоб мерафтааст, вале бисёри одамон фикр мекунанд ки шояд дигар мушакҳо, шояд дастон ва дигар мушакҳои инсон бақувваттар бошад, вале тадқиқотҳо нишон доданд ки забон аз ҳама мустаҳкамтарин ва боқувваттарин узв дар инсон аст. далели дигар ин аст ки кӯдакони аз 4 сола боло дар як рӯз аз 400 маротиба зиёдтар баъзан вақт савол медиҳанд. вале ин чиз фикр мекунам барои ман аҷиб нест, чун инро аллакай мушоҳида кардам. бале, кӯдакон зиёд савол вале медиҳанд. дар бораи забон ин хеле аҷиб аст, зеро ки тавре ки Нусратулло гуфт, ҳамаи мо фикр мекунем ки ё дастон ё пой ё ягон узви дигар аз ҳама боқувваттарин мебошад, вале забонро фикр мекунам ки ҳеҷ кас мушоҳида накарда буд. мақсад аз гуфтаҳои боло ин пешниҳоди бахши далелҳои ҷолиб мебошад. ҳоло ин саҳифаро бо ҳам тамошо мекунем ва боз чанд далели навро меомӯзем.
салом тамошобинони азиз, имрӯз боз мехоҳем ба шумо якчанд далелҳои ҷолибро пешниҳод намоем. бо диққат буданро фаромӯш насозед. оё медонед, мурчаҳо аз сагҳо дида бӯйро хубтар ҳис мекунанд? оё медонед, аз 25 қуллаи баландтарини ҷаҳон 19-тои онҳо дар қаторкӯҳҳои ҳимолой ҷойгиранд? оё медонед, коала на ба оилаи хирсҳо, балки ба оилаи халтадорон дохил мешавад ва аҷоибаш дар он аст, ки ин намуди ҳайвон дар тамоми умри худ об наменӯшад. ба ҷои об, коала барги дарахти эквалиптрро мехӯрад, ки дар он ба қадри кофӣ об мавҷуд аст. оё медонед, чашмони буқаламун новобаста аз якдигар амал мекунанд. барои ҳамин онҳо дар як замон ба ду самт нигоҳ карда метавонанд. оё медонед, мардумаки чашми бузҳо, гӯсфандҳо ва ҳаштпоҳо росткунҷа мебошад. таҷрибаҳо нишон медиҳанд, ки ҷуворимака ба ғайр аз Антарктида дигар дар тамоми қитъаҳои олам мерӯяд. оё медонед, пари бисёре аз паррандаҳо аз скелеташон дида вазнинтар аст. таҳқиқотҳо нишон медиҳанд, ки чашми одамизод 10 миллион намуди рангро фарқ карда метавонад. тамошобинони азиз, инҳо буданд якчанд далелҳои ҷолиби мо. бахшҳои дигари барномаи Сафои саҳар идома доранд. ҳунар ба одамон кӯмак мекунад, ки истеъдодҳои ниҳонии худро бештар кашф кунанд. вақте ки одам бо кори дӯстдоштаи худ машғул мешавад, ӯ ба ҷаҳони ботинии худ, олами орзуҳо ворид мешавад ва ин кор барои дур шудан аз воқеият ва ворид шудан ба як ҷаҳони тамоман муқобил кӯмак мерасонад. барои ҳамин ҳунар ва истеъдод дар ҳаёти инсонҳо бебаҳост. воқеан ҳам дуруст қайд карди беназир, дар ҳама маврид ҳунар барои инсон муҳимтарин чиз ба шумор меравад, чун дар ҳаёт ва фаъолияти инсон пеш аз ҳама ҳунару ҳунармандии ӯ нақши аввалин дараҷа дорад. ман инҷо мехостам фаҳмам, ки худи ту чӣ ҳунар дорӣ? ин саволи хеле ҳам ногаҳонӣ буд. ман фикр мекунам, ки одамони дӯстони ман, рафиқони ман, одамони наздики ман, онҳо хубтар медонанд, ки ман чӣ ҳунар дорам. вале ман фикр мекунам, ки ман зебо расм мекашам. ҳамчунин, ки ман аз хурдиам дар телевизиони Баҳористон кор мекунам, кор ва фаъолият мекунам. ҳамчунин ман пухтани хӯрок ва кулчақандҳоро низ хеле дӯст медорам. саломат бошӣ беназир. фикр мекунам ҳунарҳои зарурие, ки барои духтарон лозим аст, валакай қисми зиёди онҳоро аз худ кардаи. офарин. ҳоло мо барои шумо навореро пешниҳод мекунем ва шумо метавонед тавассути тамошои ин навор аз як ҳунари зебои офарӣ огаҳ шавед. хуб, бахши ҳунаромӯзиро бо ҳам тамошо мекунем.
техникову технология бо суръати кайҳонӣ рушд мекунад. ҳамарӯза дар ҷаҳон кашфиёти наве рӯи кор меояд ва мо инсонҳо аз он ба таври васеъ истифода мебарем. воқеан ҳам технологияҳои навин дар ҷомеаи муосир нақши муҳим доранд. онҳо ба тамоми соҳаҳои ҳаёт таъсир мерасонанд ва зиндагии моро осонтар мекунанд. бинандагони гиромӣ, саҳифаи навбатии барномаро бо ҳам тамошо мекунем ва аз техникаву технологие ки нав рӯи кор омадааст огаҳ мешавем.